Салом, духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. Духтарам, ман имрӯз мехоҳам ки аи Дубай, аи Икеа чӣ гирифтам, ҳамаи шумода нишон диҳам. Якта термоси нехали цвет гирифтем. И термос бисёр омада маъқул буд. Баъд кофш нехали барои шира гарм кардан, барои тухма ҷӯшондан якта кофш гирифтам. И сковородашам, сковорода мегӯям, кастрюляшам буд. Вай омада бисёр маъқул буд. Хай оҳанӣ ки будан вазбини баъд нагирифтем аю. Поднос гирифтем нехали, сачоқча барои кухня гирифтем. Нехали контейнерҳои сипучи барои сипучи 2-литрау, 1,3 литра чандта гирифтем. Корзина гирифтем 2-та. Мешавад ки ҳам хеле тахкиниша майдача шавад, бо нихе кушоӣ калон шавад. Баночка барои специо 4 ҳамино гирифтем, шишагӣ. И хали сокҷафак, лимон ёки апелсина межафӣ ҳам хали гирифтем. Калонтаракша ма дорам, айма майдай, барои ма хали калонтаракша гирифтем. Айнаи доска гирифтем. Хеле ароматизаторо барои дурноиш фанер ёки просто полочкаода монданда гирифтем. Якта дигар аромату и дутаи дигар хел аромат. Инаи палочкаҳоям ароматизаторанд бо хеле соки анорҷафак оҳанияй. Хеле блюдца барои завтрак дода, сыр, оливкиам хеле мондан гирифтам. Инаи шами чи ароматизатор иам хеле буш хушрӯй, баъд пушаймон шудам ки аи бисёр чиза нагирифтам гуфта. Баночкаи железни гирифтем. И хеле контейнерчаҳо барои дурни комод. Чанд размер гирифтам ки хеле чен кардамонӣ барои чойи хурд, барои дигар чизои пакетикдоро, барои специои пакетикдоро гирифтем. Хеле контейнер гирифтем барои дурни холодильнику, барои ягон чиз зиёд кардан мемонида шкафчико. И хеле вай гирифтем. Сета контейнери пластиковая иям барои дурнои шкафу ёки ҳам хеле полочкада монданда. Инае барои бари унитаз гирифтам. Полочкая ҳам сафедаш буд, ҳам сиёҳаш. Ма сиёҳ гирифтам. Бо 2-та хеле контейнер крышка дора иёям. Баъд органайзер барои ванна гирифтем, барои чизои хидмо монданда, тахтакияй чӯбияй. Иям контейнерои ваяй пластиковый. Хоб баъд духтаро чӣ гирифтем? Хеле баночкаҳо 2-та гирифтем, крышкаш катияй. Печеньки метазинанд дурташа. Хай ҳама чиза истифода бурда мешавад. Хеле вазаи хушрӯ гирифтам духтаро. Нем чӣ хеле хушрӯ. И вазая мада хела буд маъқул буд и вазая. Хеле чӣ гирифтем? Полочкай мешава ваннада кашол кунӣ ёки дурноиш фанердамонӣ. Баъд коробка гирифтам. Аи коробка 3-та гирифтам. Якта цвети сиёҳ хеле бо горошкчаю и серенький барои комнатаи кӯдако, барои китобошону барои бозичаҳошон. Хеле будан духтаро чизои мо аи Икеа. Ма бояд ҳозир контейнерҳои шушта монам ки баъд истифода бурда тонамшон. Духтари ҷамайна контейнерҳои шӯтесам, ҳамаша ови гарм катию мағзова карда шӯтесам. Шушта қоқ карда мегирам, баъд истифода мебарам. Бояд пеша истифода бурдан ҳама чия шӯем. Дайнамаям ҳамаша шушта, ниҷада шуштагиём уже қоқ шудесан. Шушта қоқ карда мегирам духтаро. Баъд бо шумо нишон медиҳам ки ман и контейнерҳои куҷода истифода мебарам, чӣ хел организовать мекунам. Ҳамаша иншоалло ки шумода нишон медиҳам духтаро. Ина духтаро ҳамаша шуштем, ҳамаша ниҷада мондесам қоқ шаванд гуфта. Ҳамаш ки қоқ шидам, баъд тоза карда як нима мемонам то истифода бурдан ма.
духтаро, имрӯз бо як посилкаи дигари ман омад. Ман ҳозир ина ҳамроҳи шумо кушода нишон медиҳам, ки дар даруни и чияй. Лимонница барои лимон шишагӣ. халияй бинед духтаро. Ман хиёлам калонтаракай, ки майдача буда хай мешава. баъд барои даруни холодильник хеле контейнер гирифтам. ям ман хеле буда интернет медидам, мехостам ай ҳамино гирам. удобнее да её хранить кардан. Ҳамаш порядок мешавад даруни чида. хушро крышка доран. Ай её ма 8 заказ кардам. крышкашам ҳамон сум аста дохилай. крышкаш чанд цвет буд ва хай цветша мо худаш рӯи кард. Ман нагуфтам, хали розовый гуфта. Ина нигоҳ кунед духтаро. нимхе мемонӣ даруни холодильникда аккуратно хушрок ҳамаи чизо. ай пластикан. хоб баъд чӣ гирифтам? хали сковорода гирифтам барои блинчик пухтан. сковородкаи ман уже кӯҳна шудагӣ буд. уже безе буд мечаспид блинчиком. ҳамуда сковородкаи нав гирифтам. и дасташа бояд маҳкам кунем. баъд духтаро ин хали баночка спрей барои равғана пӯшидан блинчик мепазӣ салатода осонакай намерезӣ. хе чӣ мекунӣ? бризгать мекунӣ. ай ҳами гирифтам баночка. и ин хали формочка барои пилмена буриданаш кругленькиё барои печенкао. ин хали заказо будам духтаро. заказои имрӯзаи ман. ҳозир ҳамаи иёя ман мебарам мешувам мемонам то ки қоқ шаванд. баъд иноя бо истифода барем. мебинем чӣ хушрока духтаро. духтаро ина ман ҳама контейнерҳоя шуштам. сковородкама чӣ ки ҳозир омадагӣ буд ҳамаша шуштам. мондеса мидода қоқ шаванд. қоқ кишид тоза карда мегирам. баъд истифода мебарам. инам баъд шумода нишон медиҳам духтаро. мо бринҷа андохтем. ҳозир бринҷи мо ҷода ҷӯш мебиёяд. и тайёр шидан мегирад. то вая мо сиалафа мешӯем, тоза мекунем. оби реза мекунем. як банча сиалаф гирифтам ҳозир. ҳамин як банчая як банча бринҷмон аллакай ҷӯшидааст. ма сиалафа шуштам. ҳозир реза карда меандозам. духтаро намак андохтану фаромӯш намекунем. ина сиалафи мо қариб тайёр мешава. алоша пастарак карда ина тайёр шид сиалафи мо. ина духтаро сиалаф тайёр шид. чака ҳамроҳ карда мехӯремша. бисёр ман ин хӯрока дӯст медорам. хӯроки баҳории мо. хонода кӯдакои ман нағз намебинанд ина, лекин ман нағз мебинам. касе ки хӯрдеса боша иштиёи том духтаро. духтаро ҳозир боша ман самбуса мекунам. ин рӯз хӯрокҳои мо ҳамаш алафиянд. ҷада фарш дорам ман. фарш камтар ай гӯшти гов, гӯшти чиай морғ. хоб сковородкада камтар равған мерезем. баъд пудинаҳоя бирён карда мегирем. пиёзам реза мекунем духтаро. пиёзам ҳамроҳ мекунем. ина пиёзаи мо реза кардем. ҷада алафи мо уже тайёр шудесай. бирён мекунемша. духтаро неҷада камтарак гӯшту пиёз барои кӯдакою. иҷада алаф кати барои худмона. барое ки кӯдакои мо алафа намехӯранд. кабудия намехӯранд. инҷа равған ҳамроҳ мекунем. гӯшт беравғанай. самбусоя кардесам. инҷада секунҷаҳош гӯштиянд. алаф надоранд. иёш боша алаф доранд. ина самбусоя печондам. тухм молидам. ҳакун кунжут мепошам. сиёдона набуд. ҳамунда кунжут мепошам. хай кунжут катиам хушу мебиёяд.
اگر شما 32 نداشته باشین میتونین 32 نپوشین. من نداشتم. 32 تمام شده. همدا ما کنجد میپوشم. دуховкамон мондагӣ гарм 200 дараҷада то пухтанша мепазем. акун духтарон секунҷоҳош алаф надоран, нехалинош боша алафиян. мондагӣ имқайдига фарш мондагӣ бо муҳофизата хамир дорем. ҳозири мондагиёша бо тунук карда мепечонам. дуюм партия. духтарони дуюм партияшай ҳози иша мемонам. пергамин шайлиш накардам. ам пергаминда мондан гирифтам. ҳозир инам мемонем то ки пазад